тавлуди тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии радиои озодӣ аз шаҳри Прага тақдим мекунем. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Дар барномаи хабарии 30 май ин мавзӯъҳоро дорем. Туркия яке аз фаъолони гурӯҳи 24-ро аз боздоштгоҳи тафтишотӣ озод намуд. Ду узви ин гурӯҳ моҳи март дар Истанбул дастгир шуданд. назорати комил аз болои фаъолияти мусалмонон. ҳукумати амрико аз вазъи озодиҳои мазҳабӣ дар Тоҷикистон нигарон аст. дар тоҷикистон ноболиғон ҳамчунон ҳақ надоранд ки дар ягон фаъолиятҳои мазҳабӣ ширкат кунанд. ва дар идома қиссаи саргардонии як муҳоҷири серфарзанди тоҷик дар Русия. На ҷое барои рафтан ва на иҷозаи гирифтани шаҳрвандӣ. бале, дуруст аст ки имкони барои 10 сол манъ кардани вуруди ӯ ба Русия мавҷуд аст, вале чун ӯ сарвари оила ва соҳиби 10 фарзанд мебошад, ин кор тамоман номумкин аст. мақомоти Туркия пас аз таҳқиқи беш аз 2 моҳа Насим Шарифов, узви фаъоли гурӯҳи 24-ро раҳо кард. Насим Шарифов ва Суҳроби Зафар, ду узви ин гурӯҳ 19 марти соли ҷорӣ дар Истанбул боздошт шуда буданд. Дар пай Тоҷикистон барои истирдоди онҳо ба мақомоти Туркия дархост фиристод. Як фаъоли гурӯҳи 24 ба Радиои Озодӣ гуфт, мақомоти Туркия пас аз санҷиши ҳамаҷониба Насим Шарифовро аз боздоштгоҳи тафтишотӣ озод намуданд. Гуфта мешавад ба зудӣ Суҳроби Зафар низ ба озодӣ хоҳад баромад, зеро муҳлати тафтишотӣ бар асоси муроҷиати расмии мақомоти Тоҷикистон ба поён мерасад. имрӯз дар душанбе раиси ҷумҳурии Тоҷикистон барои бунёди донишкадаи исломӣ санги асос гузошт. Ин бино муддати 2 сол аз ҷониби ҳукумат бо харҷи 136 миллион сомонӣ ва дар майдони қариб 3 гектар сохта шуда, дар он дар якбаст 1500 донишҷӯ таҳсил хоҳанд кард. иқдоми ҳукумати Тоҷикистон барои бунёди донишкадаи дуввуми исломӣ дар ҳолест ки мақомоти кишвар аз сӯи созмонҳои байналмилалии пайваста барои нақзи озодиҳои мазҳабии сокинон айбдор мекарданд. ин бор ҳам Департаменти давлатии Амрико дар гузориши худ марбут ба озодии дин Тоҷикистонро ба қатори кишварҳои мавриди нигаронии хос шомил кардааст. дар тоҷикистон ноболиғон ҳамчунон ҳақ надоранд ки дар ягон фаъолиятҳои мазҳабӣ ширкат кунанд. арабистони саудӣ ба мардуми ғайримусалмон ҳақ намедиҳад маросими мазҳабиашонро адо кунанд. афродро барои куфргӯӣ ва бидъат шалоқ мезананду ҷарима мекунанд. дар Туркманистон онҳое ки бе сабти расмӣ ҷои ҷамъ омада намоз мегузоранд, боздошту ҷарима мешаванд. Сэм Браунбак, дипломати амрикоӣ, ҳангоми муаррифӣ гузориши вазорати умури хориҷии амрико дар бораи озодиҳои динӣ аз ҷумла Тоҷикистонро ҳам танқид кард, ки ҳуқуқи динӣ мардумро маҳдуд мекунад. гузоришро рӯзи 29 май дар Вашингтон муаррифӣ карданд. дар ин санад давлати Тоҷикистон танқид шудааст, ки фаъолият ва маросими мазҳабиро зери назорати сахт гирифтааст ва озодиҳои диниро маҳдуд мекунад. дар гузориш омадааст вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон барои назорати масҷидҳои Душанбе дар тамоми онҳо дурбинҳои назоратӣ гузаштааст. соли 2017 дар кишвар тақрибан 2000 масҷидро ба муассисаҳои ҷамъиятӣ табдил доданд ва танҳо 3900 масҷидро расман сабти ном карданд. дар гузориш ҳамчунин мехонем, ки масҷидҳои пайравони ҳанафия вазифадоранд бо дастури шӯрои уламо амал кунанд. ҳомиёни ҳуқуқ гуфтанд, ки мақомоти Тоҷикистон дар фикри ҷорӣ кардани назорати комил бар фаъолияти мусулмонон ҳастанд. дар гузориш ҳамчунин гуфтанд, ки мақомоти Тоҷикистон занҳоро барои пӯшидани ҳиҷоб ва мардонро барои ришашон азият мекунанд. мавзӯи либоспӯшии занони тоҷик, парҳез аз либоси сиёҳу бегона аз масоили будааст, ки тамоми сол дар сатҳҳои гуногун дар Тоҷикистон матраҳ шудааст. амрико чанд сол боз аст, ки Тоҷикистонро бинобар маҳдуд кардани озодиҳои динӣ дар феҳристи кишварҳои мавриди нигаронии хос шомил кардааст. мақомоти расмии Тоҷикистон ҳанӯз ба ин гузориш вокуниш нишон надоданд, вале дар гузашта гуфтанд, ки дар кишвар мардум озодона маросими мазҳабии худро адо мекунанд ва ҳуқуқи динии касе нақс намешавад. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. рӯзноманигори рус Аркадий Бабченко, ки бинобар таҳдидҳои сиёсӣ аз ватанаш гурехта буд, дар шаҳри Киев кушта шуд. нахуст вазири Украина Москваро дар ин қатл муттаҳам кардааст. вазорати умури хориҷии Русия аз Украина хостааст дар ин бора таҳқиқоти фаврӣ анҷом диҳад. бинобар гузоришҳо, Аркадий Бабченко сешанбеи 29 май ҳангоми бозгашт аз фурӯшгоҳ дар назди дарвозаи хонааш дар шаҳри Киев ба қатл расид. дар солҳои ахир Бабченко аз ҳукумати Русия ба шиддат интиқод мекард ва дар тирамоҳи соли
2017 ба Киев рафт ва дар ин шаҳр зиндагӣ дошт. таи 2 соли гузашта ин барои бори дуввум аст ки як рӯзноманигори саршинос ва мунтақиди рус дар Киев кушта мешавад. дигарандешон аз Русия фирор мекунанд, вале як зодаи Тоҷикистон солҳост барои гирифтани шаҳрвандии ин кишвар мубориза мебарад. мақомоти ин давлат ҳатто падари серфарзанд будани ӯ ва наздики 2 сола ҳаёташро ба Русия бахшидани муҳоҷири тоҷикро нодида мегиранд. чаро чунин аст? ҳамкорони мо аз телевизиони Настоящее время таҳқиқ намуданд. ҷумъабой Сафаров зодаи Тоҷикистон аз соли 2000 ба ин су дар вилояти Иркутски Русия оиладор шудаву 10 фарзанд дорад. Андрей, Вероника, Камила, Ҷамил, Алёна. ҳамчунин Ҷамшед, Мадина ва Идибой 3 фарзанди хурдии Ҷумъабой Сафаров мебошанд ки то ба ҳол ба мисли падар шаҳрвандии Русияро надоранд. мақомот сабабашро на ба Ҷумъабой ва на ба ҳамсари ӯ Наталия шарҳ намедиҳанд. ба 3 фарзанди хурдӣ ва шавҳарам шаҳрвандии Русияро намедиҳанд. мегӯянд падарашон шаҳрванди Русия нест. барои он ки Ҷумъабой ҳаққи иқомат дар Русияро дошта бошад, бояд пайваста сабти номи муваққатро нав кунад. гоҳо 2 танга кор мекунам. бояд онро ба нозири минтақавӣ ва ба дигару дигарҳояш бидиҳам. агар пул набошад чандин рӯз дар шӯъбаи милиса нигаҳ медоранд то он даме ки ҳамсарам пул пайдо кунаду барои онҳо бидиҳад. бинобар чунин харҷҳои мудовом Ҷумъабой имкони ба итмом расонидани манзили нимсохт ва кӯчидан ба онҷоро надорад. аз ин хотир маҷбуранд ҳамаи оила дар сохтмони фарсуда ба сар баранд. мақомот мегӯянд барои он ки Ҷумъабой шаҳрвандии Русияро бигирад, бояд муваққатан аз қаламрави кишвар берун шавад. ба гуфтаи онҳо чунин талабот нисбати ҳамаи он муҳоҷиронест ки муҳлати санадҳояшон гузаштааст. вале Ҷумъабой ба хориҷ рафтан намехоҳад, зеро метарсад ки мақомоти Русия ҳаққи ворид шудан ба ин кишварро то 10 соли дигар аз ӯ мегиранд. дигар ба гуфтаи ӯ ҷое барои рафтан надорад. тамоми зиндагиаш дар Русия аст. ҳуқуқшинос Александр Цинк ба Ҷумъабой тавсия медиҳад ки барои санадҳои муҳлаташон гузашта ҷарима пардохт кунад. бале, дуруст аст ки имкони барои 10 сол манъ кардани вуруди ӯ ба Русия мавҷуд аст, вале чун ӯ сарвари оила ва соҳиби 10 фарзанд мебошад, ин кор тамоман номумкин аст. яъне ӯ метавонад бо супордани ҷаримаи маъмурӣ ки аз 2 то 5000 рубли русиро ташкил медиҳад халос шавад. иттиҳодияи паноҳандагони минтақаи Урал ҳозир шуд ки ба Ҷумъабой Сафаров кӯмак кунад. раҳбари ин иттиҳодия Людмила Лукашева қазияи мазкурро ошуфтакунанда медонад. мутаассифона имрӯз хадамоти муҳоҷират ва ҷумла мақомоти полис пӯшида боқӣ мемонанд. бахусус дар минтақаҳои дурафтода чунин ҳолатҳои нақзи қонун бештар ба назар мерасад. мутахассисони ин иттиҳодия мушкили гирифтани шаҳрвандӣ барои падари серфарзандро нақси рӯирости қонун арзёбӣ мекунанд. вазорати корҳои дохилии Русия аз шарҳи ин қазия худдорӣ меварзад. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. дар ҷануби Тоҷикистон волидайни атфоли маълул аз набудани мактаб-интернати махсус шикоят мекунанд. онҳо мегӯянд маҷбуранд фарзандони маълули худро ба шаҳрҳои Душанбеву Ҳисор баранд то таҳсилу табобаташонро дар он ҷо идома диҳанд. гузориши навбатии мо дар ҳамин бора аст. фаррухи 3 соларо волидонаш ба бобову бибиаш супориданд. ҳамин тавр тифли маълули гурӯҳи дуввум дар дасти бобову биби уфтод. ҳоло 11 сол дорад ва тақдири ӯ бобову бибиашро ба ташвиш андохтааст. метарсанд ки баъди сарашон тифл дар кӯча мемонад. барои Фаррух ҷое мехоҳанд ки ӯро барои зиндагии мустақил омода кунад. ма бо кӯшиш дошам ки ҳамин кӯдак бихона ва бақача ояндаш ягон чиз шавад. дар вилояти Хатлон беш аз 4000 кӯдаки маъюб аст, аммо интернати кӯдакони маълул нест. бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд, кӯдакон бо имконияти маҳдуд дар Тоҷикистон ки ғизои кофӣ намехӯранд, шароити нигаҳдорияшон ҳам хуб нест. созмонҳои байналмилалӣ тавсия доданд барои нигаҳбонии кӯдакони маъюб аз созмонҳои ҷамъиятӣ кӯмак бигиранд.
آنها را به تعلیم معمولی فرا بگیرند. مرکز جمعیتی زرچیده‌بانو در شهر کولاب است. در آن کودک‌های امکانیتشان محدود را با دستگیری مالی اتحاد اروپا تعلیم می‌دهند، تبابت می‌کنند. در اینجا ما می‌بینید در اطراف آنها کودکان به مثل خودش است با فهمیش و نگاه و بینی و دیگر خیلی میشه. در این مرکز کودکان را از 3 تا 6 ماه نگه می‌دارند. مسئولین آن می‌گویند توانشان برای نگاه و بینی پررای معیوبان نمی‌رسد. برمیگردیم به پایتخت توجیکستان. یک سنجش مقامات مربوطه توجیکستان در قهوه‌خانه و طربخانه و نقطه‌های خوراک عمومی دوشنبه معین کرده است که در اکثر چنین نقطه‌ها برخلاف قانون از سیگار و کلیان و چیلم استفاده می‌شود. تشبسکاران سنجش تاکید می‌کنند که آنها این بار تنها به خاطر فهماندهی به قهوه‌خانه و آشخانه‌ها رفتند. اگر من بعد این نقطه‌ها به مشتری اجازه استفاده تماکو را بدهند، طبق قانون جریمه و به جوابگاری کشیده خواهند شد. زرانگیز نوروزشو با تفصیلات بیشتر. از دن момент ممکن است. نیست. تا این وقت ممکن بود. بله. دوریم ولی سال. ولی درون. درونی بینو. اونجا ممکن است بعد کشیده. اونجا ممکن است. اتفاق استعمالگران یکجا با وزارت تندرستی و سازمان جهانی بهداشت در قهوه‌خانه و طربخانه‌های دوشنبه اجرای قانون در مورد کشیدن تماکو را سنجیدند. امروز ما به این قهوه‌خانه‌ها می‌رویم، ماهیت قانون را می‌فهمانیم. برخی از این قهوه‌خانه‌ها در حضور ما می‌توانند اعلان‌های ضد تماکو و ضررهای آن را در قهوه‌خانه خود آویزان کنند. گروه تشبسکاران به چند قهوه‌خانه‌ای که خود را از دود تماکو آزاد اعلام کردند، نشانه‌های مخصوص نیز تقدیم کردند. بعد از قبول قانون منع استفاده سیگار در داخل بناها، در حال خاکستردانها را از قهوه‌خانه برچیدیم و سیگار کشی را منع کردیم. حالا اگر مهمان‌های ما سیگاری باشند، در داخل خوراک خورده می‌توانند در بیرون سیگار کشند. برای آنها در بیرون در هوای باز جای مخصوص داریم. تا حال هواداران سیگار و قلیان خمار خود را در قهوه‌خانه‌های مخصوص قلیان کشی و آشخانه و طربخانه‌های عمومی می‌شکستند. منع استفاده محصولات تماکو در نقطه‌های معیشی و فرهنگی باعث ناراحتی اکثری آنها شد. یا где-то 60% آدم‌ها می‌برند تاثیر کردگی یعنی افرادی که از ضرر تماکو آگاهند از تصمیم آزاد کردن قهوه‌خانه و طربخانه‌ها از دود سیگار خوشحالند. جایی که نیست приятное подобает уже на старости. من می‌خواستم که بسیارتر هم قهوه‌خانه‌ها باشن که مثلا در اونجا سیگار کشی ممنوع باشه. پارلمان تاجیکستان ماه ینور امسال با تصویب قانون درباره محدودیت استفاده محصولات تماکو، کشیدن سیگار، چیلم، ناس و قلیان را در داخل بنا از جمله در قهوه‌خانه و آشخانه و طربخانه‌ها منع کرد. اما یک سنجش اخیر مقامات مربوطه تاجیکستان در قهوه‌خانه و طربخانه و نقطه‌های خوراکی عمومی دوشنبه معین کرد که در اکثر چنین نقطه‌ها هنوز هم سیگار و قلیان دود داده می‌شود. در 3 ماه اخیر مقامات بیش از 4000 سند حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده افراد قانون شکن را به مبلغ 240,000 سومانی جریمه کردند. به اهالی فهمانده دهیم که تو چه اندازه تماکو میتونه ضرر خودش را رساند به جسم انسان. در همون نقطه های خوراکی عموم زن ها میبینن، کودک ها میبینن، اویله ها میشینن و کشیدن تماکو کدام نمودی تماکوی نباشد و کلیان باشد، سیگار باشد، همه این به جسم زن، به جسم کودک ضرر خودش را میرساند. بر اساس آمار رسمی فعلا در تاجیکستان بیش از 500,000 نفر تماکو میکشند که 78% آنها مردان، 10% زنان و 12% دیگر را نابالغان تشکیل میدهند. بیننده عزیز، هر باره که شما سیگار رو به لب میبرید در خاطر داشته باشید هر سال بیش از 5 میلیون نفر از ضرر تماکو میفافتند. با امید سلامتی هر یک شما برنامه امروز را انجام میدیم. خبرگزاری‌های بیشتر را در وبسایت ما جستجو کنید و یا در آزادی ویدیو یوتیوب ببینید. تا ملاقات فردا در همین استودیو.